нархи хонаҳои истиқоматӣ дар шаҳрҳои тоҷикистон дар як соли ахир дар муқоиса бо даврони буҳрони иқтисодии ҷаҳон дар соли 2008 афзоиш доштааст. тавре сомонаи топ-TG навиштааст, нархи ҳар метри мураббаъ хонаи навсохт дар маркази шаҳри Душанбе $626 ва дар атрофи пойтахти Тоҷикистон $350 то $400 аст. тибқи манбаъ, дар як соли ахир ин нархҳо 30% афзоиш доштааст. ба гуфтаи хонафурӯшҳо, таи як соли ахир дар маркази шаҳри Душанбе ҳар метри мураббаъ хонаи навсохт байни $100 то $200 афзоиш ёфта, ки иллати он афзоиши талабот аст. гуфта мешавад, муштариони асосии хариди манзилҳои истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе муҳоҷирони кории тоҷик ҳастанд, ки аз Русия барои хариди хона пулғундорӣ мекунанд. ин дар ҳолест, ки дар соли 2008 ва то оғози буҳрони иқтисоди ҷаҳонӣ нархи ҳар метри мураббаъ аз манзилҳои навсохт дар маркази шаҳри Душанбе $1300 ва дар атрофи пойтахти Тоҷикистон $800 буд. аз 779 000 метри мураббаъ манзили истиқоматӣ ба истифода додашуда дар Тоҷикистон аз оғози имсол 70%-ро бахши хусусӣ бо мушорикати молии мардум сохтааст.